салому алейкум дӯсторони MMA тоҷик, ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардон Шоп мебошад ки либосҳо ва пойафзолҳои босифати истеҳсоли Кавказ ва Туркияро пешкашатон мекунад. Либосҳо аз матои қиматбаҳо ва пойафзолҳо аз чарму замши тоза мебошанд ки дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доранд. барои фармоиш дар ватсаби рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар борҳо силкаи телеграм-канал дар зери видео даромада обуна шавед то гум накунед. эсеа омода аст бо наботов ки имконияти ба UFC роҳхат ёфтанро дар асоси шикаст хӯрдан аз ҷониби Матеус Камилио аз даст дод шаҳрнома бандад. Дар ин бора президенти лига Асланбек Бадаев хабар дод: мо ба наботов ягон тест пешниҳод намекунем, мо фақат бо ӯ дар лига шаҳрнома ба имзо мерасонем. ӯ ба ин арзанда аст, зеро варзишгари қавӣ мебошад, гуфт Асланбек пас аз турнири S182. Наботов зидди Камилио дар турнири ZFN2 баромад кард. дар ин муҳориба ки то ба охир давом кард, бо қарори якдилонаи доварон аввалин бохтро бо рекорди худ замъ карда шаҳрнома ба UFC-ро аз даст дод. акнун рекорди ӯ ба 9 ғолибият ва 1 бохт баробар шуд. Доробшоҳ барои ба мақсадаш расидан қадами аввалини худро гузошт. аллакай ӯро тамоми мухлисони муҳорибаҳои омехта мешиносанд ки ин орзуи ҳар як варзишгар аст. бо ин ҳамаро хотима додан маъное надорад. ӯ варзишгари қавӣ аст ва умедворем ки рӯзе Доробшоҳро дар атагони UFC мебинем. пас аз турнири S182 ки Анис бо сабаби бад шудани вазъи саломатиаш баромад карда натавонист, бо гузоштани пост дар инстаграмаш чунин навиштааст: алҳамдулиллоҳ, дар ҳама ҳолат шағолҳо бигзор беҷаканд то даме ки шер захмӣ аст. оиди вазъияти Анис бошад, Асланбек чунин гуфт: агар ба принсипҳои муҳориба менигаристем, Анис хубтараш мемурду дар клетка мебаромад. вартан акнун иҷозат дорад чизе ки хоҳад гӯяд. акнун боз ӯ гунаҳгор аст ё лига. бигзор мухлисон хулоса бароранд. мувофиқи қонунҳои эсеа ҳангоми камтар 1 килограмм вазн будан аз лимити вазн 30% аз гонорари варзишгар гирифта мешавад. дар сурати то 2 килограмм бошад 50%. агар ки вазни даркориро карда натавонад, пас аз бонус маҳрум мешавад. чунин тағйиротҳои ҷиддӣ ба лига ҷорӣ карда шудаанд. дӯстон, агар аз хабарҳои муҳим аз ҳама пеш хабардор шудан хоҳед, пас ҳатман дар телеграм-канали мо обуна шавед ки силкаш дар описаниаи ҳамин видео ҳаст. кадри UFC Fight Night 250 ки дар шаҳри Эр-Рияди Арабистон баргузор мешавад пешниҳод шуд. дар он ҳама топ ҷанговарон баромад карда дар кадри асосии мусобиқа муҳорибаҳои байни қаҳрамонҳои собиқ UFC дар вазни миёна Исроил Адесаня зидди Насруддин Имавов ҷой дода шудааст. дар ин мусобиқа Муҳаммад Наимов низ баромад хоҳад кард. рамзгори тоҷик дар дивизиони нимсабуки UFC рӯзи 1 феврал бо намояндаи австралиягии Кан Офли рақобат мекунад. Наимов бори охир моҳи июни соли 2024 дар мусобиқаи UFC on ABC 6 муқобили Филиппе Лима ба майдон баромада дар раунди сеюм бо усули буғӣ мағлуб гардид. ӯ 11 ғалаба ва 3 боғ дорад. Офли рақобати охирини худро моҳи августи соли 2024 дар мусобиқаи UFC on ESPN 62 баргузор намуда дар раунди дуюм аз Майро Сантос бо нокаут шикаст хӯрд. ӯ 11 ғалаба, 3 бохт ва 1 мусовӣ дорад. моҳи июни соли 2024 Муҳаммад Наимов дар рақобати чорumi худ дар доираи чемпионати мутлақи размкорони UFC шикаст хӯрд. то ин дам пайдарҳам 3 ғалаба ба даст оварда буд. ин буд хабарҳои мо аз ҷаҳони MMA. то видеои навбатӣ хайр дӯстон.